Сокинони Тоҷикистон аз аввали моҳи октябр барои ҳар киловатт нирӯи барқ тақрибан 17 дирами пардохт хоҳанд кард ки назар ба қимати пешин 2 дирам зиёдтар аст. масъулини ширкати барқи тоҷик рӯзи 13 сентябр гуфтанд ки қимати нирӯи барқро бо дастури ҳукумати Тоҷикистон боло бурдаанд. қарори ҳукумат дар ин бора рӯзи 29 август қабул шудааст. мақомот мегӯянд ки афзоиши нархи нирӯи барқ барои аҳолии камбизоати кишвар таъсир надорад, чун маблағи онҳоро ҳукумат ҷуброн мекунад. барқи тоҷик ҳамчунин аз сокинон хостааст ки барои аз байн бурдани нофаҳмӣ дар ҳисобу китоб ҳаққи барқи то 1 октябри имсол истифодашударо саривақт ва пурра пардохт кунанд. масъалаи боло бурдани нархи нирӯи барқ дар Тоҷикистон моҳҳо боз матраҳ буд. вазорати рушди иқтисод дар як барнома ки барои 3 соли оянда таҳия шудааст гуфт ки нархи нирӯи барқ барои аҳолӣ дар 3 соли оянда тақрибан 2 дирами боло рафта дар соли 2020 беш аз 20 дирамро ташкил хоҳад дод. боло бурдани нархи нирӯи барқ яке аз тавсияҳои ҳамешагии созмонҳои байналмилалӣ ба мисли Бонки ҷаҳонӣ аст. ин созмон борҳо ба ҳукумати Тоҷикистон тавсия додааст ки нархи нирӯи барқро боло бубарад, чун хароҷот барои нигаҳдории системаҳои барқии кишвар назар ба даромад бештар аст. айни замон ширкати барқи тоҷик бузургтарин ширкати энергетикии кишвар тақрибан $1 миллиард қарздор аст ва наметавонад қарзҳои хориҷӣ аз ҷумла қарзи нерӯгоҳи барқии обии Санктуда 1 ва Санктуда 2ро ки ба Русияву Эрон тааллуқ дорад бипардозанд. мутахассисону собиқадорони соҳа мегӯянд мудирияти нодуруст ва талафоти барқ сабаби мушкилоти зиёд дар системаҳои барқдиҳии Тоҷикистон аст. бар иловаи ин дар зимистон бисёре аз мардум дар соатҳои муайян нерӯи барқ мегиранд ва маҷбуранд шабро дар торикиву сардӣ рӯз кунанд. Сарвинози Рӯҳло, афсонаи Акобиршо, Радиои Озодӣ, Душанбе.